истифодаи аз ҳад зиёди нӯшокиҳои мадҳушкунанда барои истеъмолгаронаш суде набахшида дар бештари маврид ба содир намудани ҷиноят сабаб мегардад. Як нафар сокини 32-солаи шаҳри Душанбе дар ҳолати масӣ бо як нафар сокини 57-солаи пойтахт дарафтода ӯро латтукуб кардааст, ки дар натиҷа ҷабрдида ба ҳалокат расидааст. Шаҳри васеи ин ҳодиса дар гузориши ҳамкоронамон. бадрафторию кирдори баъди афроди алоҳида ва ҷиноятпеша ҳамеша боиси ҷабру зулм дидани одамон гардида, дар натиҷаи амалҳои ҷинояткоронаи онҳо ба ҳаёту саломатии шаҳрвандон зарару зиёни ҷубрonnашаванда мерасад. аз ҷумла шаби 2 декабри соли 2019 тахминан соатҳои 20:30 шаҳрванд Ҳаидбоев Акбар соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи кӯчаи Наврӯзи шаҳри Душанбе дар ҳолати мастӣ дар назди қаҳвахонаи Сабрина воқеъ дар кӯчаи ба номи Абдурахмони Ҷомии пойтахт бо дағалона вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ шаҳрванд Шералиев Ашуралӣ сокини шаҳри Душанберо мавриди латтукуб қарор дода, бо зоҳир кардани беэътиноӣ ошкоро нисбати меъёрҳои қабулгардаи одобу ахлоқ ӯро бераҳмона латтукуб менамояд, ки пас аз чанд лаҳза ҷабрида ба ҳалокат мерасад. дар натиҷаи амалиёти фаврии ҷустуҷӯ аз ҷониби кормандони шуъбаи кушодани ҷиноятҳои махсусан муҳими раёсати кофтгоҳи ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ гумонбаршуда дар содир намудани ин ҷиноят дар ҳудуди шаҳри Душанбе боздошт карда мешавад. вале қайд кардан зарур аст, ки ҳеҷ ҷинояти пинҳон ва ҷинояткори беҷазо нахоҳад монд. айни ҳол нисбати дастгиршуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст ва тафтишоти пешакӣ идома дорад. интихоби роҳи рост ва кирдору рафтори нек ҳамеша инсонро ба сӯи хушбахтию некномӣ мебарад. вале мутаассифона баъзе аз шаҳрвандон бо доштани хусумату бадбинӣ нисбати якдигару ояндаи рӯзгори хуши худро ба бадбахтӣ рӯбарӯ месозанд. дар деҳаи озодагони ноҳияи Панҷ вилояти Хатлон як нафар марди 51-сола бинобар доштани хусумат ҳамсояи худро бо корд ба ҳалокат расонидааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон Офоқ Қодириён аз раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон. одамкушӣ яке аз гуноҳҳои сангин ҳисобида шуда барои содиркунандаи ин амали зишт ҷазои вазнинтарин таъин карда шудааст. куштори бераҳмонае ки дар ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон рӯзи 14 январи соли ҷорӣ ба вуқӯъ пайваст аз ҷониби кормандони милитсия дар кӯтоҳтарин муддат шахсияти гумонбари ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ муайян карда шуд. ин нафар Нуров Нурмуҳаммад соли таваллудаш 1979 сокини деҳоти озодагони ноҳияи Панҷ мебошад, ки дар пайи як муноқишаи байни ҳамдигар ҳамсояи худ Ғолибов Хуршеди 21-соларо бо истифода аз корд бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонидааст. ба корд як зарбаи вақти тарафам тӯпу монана як зарба задам ай таймак вақти диму пеш монана баъд ай бараш. акнун гумонбарро зарур аст ки барои кирдорҳои ҷинояткорона дар назди қонун ҷавоб гӯяд. муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор барои ашхоси нашаҷалоб манбаи даромади пулу моли муфт буда, на ҳамеша онҳо ба ҳадафу мақсадҳои ҷинояткоронаи худ мерасанд. кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино ду далели интиқоли воситаҳои нашадорро ошкор намуданд. ҳангоми кофткоб аз нашаҷалобон беш аз 20 кило воситаҳои нашадор дарёфту мусодира карда шуд. яке аз масъалаҳое ки солҳои охир ба мушкилоти глобалии сайёра мубоддал гардидааст ин парвариши истеҳсол ва муомилоту истеъмоли маводҳои нашаовар мебошад. ин маводи заҳрогин манбаи асосии даромади гурӯҳҳои ҷиноятӣ махсусан террористиву экстремистӣ ба ҳисоб меравад. дар ин замина кормандони милитсияи пойтахт ҷиҳати пешгирии муомилоти ғайриқонунии он дар ҳудуди шаҳри Душанбе муборизаи беамон мебаранд. аз ҷумла дар натиҷаи роҳандозии намудани чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ шаҳрвандон Ғайратов Асадулло соли таваллудаш 1972, Муҳиддинов Андалеб соли таваллудаш 1985 ва Назаров Мирзовалӣ соли таваллудаш 1975ро дастгир намуданд. зимни санҷиш аз номурдагон ба миқдори умумии 9 килограмм маводҳои нашадори нави ҳашиш дарёфту мусодира карда шудааст. дар натиҷаи пешбурди корҳои тафсилотӣ муайян карда шуд, ки ин миқдор воситаҳои нашадор ба Ғайратов Асадулло тааллуқ дошта бо мақсади ба фурӯш гузоштан дар манзили истиқоматии хешаш Муҳиддинов Андалеб воқеъ дар кӯчаи Аҳмади Дониши шаҳри Душанбе пинҳон карда буд, ки дар идомаи чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ дарёфту мусодира карда шуд. маводи мухаддира дар маҳалла фурӯшгоҳ гирифтем. рӯзи сеюм маводи мухаддири 409 килограмм буд. хостем ки савдо кунем. маҳаллаи 82 рафтем. паси маркази савдои Саодада моро кормандони милисияи ноҳияи Синои ду дастгир намуданд.
ҳамзамон кормандони милисияи пойтахт дар натиҷаи як амалиёти дигар шаҳрванд султонов аҳрор хайрович соли таваллудаш 1977 зодаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ноҳияи ванҷро бо гумони муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор дастгир намуданд ки зимни кофтукои шахсӣ аз номбурда воситаи нашадори нави ҳашиш ва афюн дарёфту мусодира карда шуд. ин маводи нашаовара аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон харидорӣ намуданд ба миқдори 10 килограмм болотар. این مواد من خریداری نمودم و به شهر دوشنبه میخواستم که بیارم و میخواستم که ایرا زیادتر بفروشم. инчунин аз рӯи маълумоти оперативӣ гумваршаванда дар манзили истиқоматии худ воқеъ дар кӯчаи Клара Сеткина низ қисме аз воситаҳои нашадорро пинҳон кардааст. инчунин дар идомаи чорагунаи оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия аз манзили истиқоматии гумонбаршаванда аз махфигоҳи махсус дар 2 бастача воситаҳои нашадор дарёфту мусодира карда шуд ки гумонбаршаванда ин миқдор воситаҳои нашадорро иловатан дар манзили истиқоматии худ дар ҳамин ҷо маҳфуз нигоҳ медошт. дар маҷмӯъ аз номбурда ба миқдори зиёда аз 11 килограмм воситаҳои нашадор дарёфту мусодира карда шуд. айни замон нисбати ҳамаи ин дастгиршудагон тибқи талаботи моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. мавриди зикр аст ки давоми 20 рӯзи моҳи январи соли 2020 милитсияи пойтахт дар маҷмӯъ аз нашаҷалобон зиёда аз 23 килограмм воситаҳои нашадор дарёфту мусодира намуд. агар ин миқдор воситаҳои нашадор ба бозори сиёҳ роҳ меёфт, шояд нафарони зиёде ба бемории мушкилдавои нашамандӣ гирифтор мешуданд. зимни як амалиёти бобарор ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғ низ муяссар гардид ки интиқоли беш аз 4 кило воситаҳои нашадорро пешгирӣ намоянд. Акбар Шарифӣ аз боздошти ин нашаҷалобон гузориш омода кардааст. коркардҳои оперативии ҳаракатҳои ҷиноятии шаҳрвандон Абдуқодиров Акрам Урунбоевич соли таваллудаш 1977 ва Абдусамадов Атҳам Абдуаҳадович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Саидқурғони ноҳияи Спитаменро бепарда сохт. қасди нашаҷалобии гумонбаршудаҳо ки ҳарду гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ доранд ошкор ва дар ҳудуди ноҳияи Спитамен аз онҳо ба миқдори 4 килои 447 грамм воситаи нашадори намуди бангдона гирифта шудааст. мусодираи 4 килои 447 грамм воситаи нашадори намуди бангдона натиҷаи амалиёти бобарори кормандони мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. дар содир намудани ҷинояти мазкур 2 сокини ноҳияи Спитамен боздошт шуданд. бо гирифтани ахбороти оперативӣ дар хусуси даст доштани гумонбарон ба паҳну фурӯши воситаи нашадор кормандони мақомоти милитсия наздик 1 моҳ нисбати гумонбарон чорабинҳои оперативӣ роҳандозӣ намуданд. вобаста ба шахсияти гумонбарон гуфтан ҷоиз аст ки Акрам Абдуқодиров соли 2007 дар Федератсияи Россия бо ҷурми муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор суд шуда ба муҳлати 10 сол аз озодӣ маҳрум гардидааст. ҳаммасла ки ӯ Атҳам Абдусамадов бошад, дар Тоҷикистон барои содир намудани ҷиноятҳои авбошӣ, тамаҷҷӯӣ ва ғоратгарӣ қаблан суд шудааст. ҳамзамон то ошкор гардидани ҳолати нашаҷалобӣ аз ҷониби мақомоти милитсия дар раёсати агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ низ нисбати гумонбаршудаҳо коркардҳои оперативӣ баром монда шуда аз онҳо 2 килои 120 грамм бангдона гирифта шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарида гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Рӯдакӣ кирдорҳои мардумфиребонаи 1 нафар занро ошкор намуданд. гумонбаршуда бо истифода аз боварии шаҳрвандон ба сеҳргарӣ ва фолбинӣ машғул гардида бо ин восита ба ҷинояти қаллобӣ даст задааст. ҳамкоронамон дар ин хусус гузориш медиҳанд. тибқи қонунгузории кишвар барои машғул гардидан ба сеҳру ҷоду, фолбинӣ, бахткушоӣ, додани тумору таштоб ва дигар кирдорҳои мардумфиребона ҷавобгарӣ пешбинӣ гардидааст. вале мутаассифона ҳанӯз ҳам бархи шаҳрвандон барои беҳтар гардидани муносибатҳои оилавӣ, кушоиши кор ва шифо ёфтан аз ҳар гуна бемориҳо назди чунин мардумфиребон рафта маблағ ва дигар молу ашёҳои арзишноки худро аз даст медиҳанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Рӯдакӣ зимни баррасии аризаҳои шикоятии шаҳрвандон кирдорҳои мардумфиребонаи 1 нафар зан сокини ҷамоати деҳоти Гулистони ноҳияи Рӯдакиро ошкор намуданд. гумонбаршуда Бобиева Арчагул Ҳайбуллоевна соли таваллудаш 1963 барои машғул гардидан ба сеҳру ҷоду, фолбинӣ ва табобати дуруғин дастгир гардид.
تفتیش پیشکی معین نمود که نامبرده در زمینه فالبینی و بختکشایی به جنایت قلابی دست زده مبلغ‌های پولی شهروندان را از آن خود نموده است. از جمله برای گرم نمودن مناسبت‌های اولیوی یک نفر شهروند گردنبند طلایی جبردیده را که ارزش 12000 سومانی را تشکیل می‌دهد از آن خود نموده است. به این مانند از یک نفر زن برای برای سحر و جادو برگرداندن شوهرش از فدراسیون روسیه مبلغ 470 سومانی را از آن خود نموده به منفعت شخصیش صرف کرده است. اشیاء به مانند پوست آهو، قلف، سوزن، رشته، میخ و کتاب‌هایی که با حروف فارسی نوشته شده‌اند واسطه‌هایی هستند که بابی و ارچگل توسط آنها باوری شهروندان را به دست آورده کردارهای مردم فریبانه خود را در عمل تطبیق می‌نمود. نگران کننده آن است که نامبرده حتی مکتب میانه را پوره ختم نکرده خواندن الفبای فارسی را نیز بلد نیست ولی طور مکارانه از این کتاب‌ها کار می‌برد که مشتریانش پوره به او باور می‌کنند. من میرگون برخش خواندن میتونم بچم. خواندن نمیتونی؟ نه. برای چی هستن این کتاب‌ها؟ تشه میگون تشه خواندن نمیتونم بچم. خود رحمتی با بیموندگی من هیچی به خدا خواندن نمیتونم بچم. میره اگر در برات بمونی در خونه بیست خوبه. در کجا باید دود میانداخت؟ گفتم دو نفس بکش شاید که ام بچک بهروزی چید نگه. نمون رشته برای چی است؟ رشته که گره انداخته گینز شما؟ بگو یک کرخط کن که بهروز غرم نکنه و ام رشته در کرخطش کدم بچم. در رفت سنجش معین کرده شد که در حرکت‌های بوبی و ارچگل хайбулоевна علامت‌های ترکیبی جنایت در ماده 240 قسم 4 بند ب کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پیش بینی شده دیده می‌شود. اوید حالت ذکر گردیده نسبت نامبرده پرونده جنایتی با ماده 240 قسم 4 بند ب کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده در تفتیشات پیشکی قرار دارد. ادامه برنامه اخبار وزارت کارهای داخلی. از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی دو در ناحیه رودکی ضمن دایر نمودن چرابینی‌های اپراتیوی جستجویی 7 حالت صادر نمودن جنایت دزدی از جانب شهروند نظرف عبدالرحیم و 2 نفر هممسلک نابالغش آشکار کرده شد. گمانبران همه جنایت‌ها را در جماعت دهات گلستان ناحیه رودکی در منزل‌های استقامتی شهروندان صادر نمودند. نبودن صاحبخانه‌ها و به نظارت گذاشتن خانه‌های استقامتی برای گمانبران جنایت دزدی شرایط مهیا کرده است. مبلغ‌های پولی، جواهرات طلایی و دیگر مال و اشیاءهای ارزشناک شهروندان هدف دزدی قرار گرفتند. از جمله نامبردگان شبانه به منزل استقامتی شهروند قدموف نظریشو واقع در جماعت دهات گلستان ناحیه مذکور غیرقانونی وارد گردیده از آنجا 20000 سومانی و جواهرات طلایی جبریده را تصرف نموده به شهروند ضرر گران اقتصادی رساندند. در مجموع در 7 حالت جنایت دزدی گمانبران نزدیک 60000 سومانی به ساکنان جماعت دهات گلستان ناحیه رودکی ضرر رساندند. وابسته به حالت مذکور کارهای تفتیشاتی ادامه دارد. راننده автомашина тамғаи Toyota Camry рақами қайдии давлатияш 1992 X01 Шукрона Маҳмадова соли таваллудаш 1992 сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи Бобоҷон Ғафуров ба самти кӯчаи Карамов аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашинаи тамғаи Opel Astra бархӯрда боз ҳаракатро идома дода инчунин ба автомашинаи тамғаи Lada Priora бархӯрдааст. дар натиҷаи ин садамаи нохуш мусофири автомашинаи тамғаи Opel дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. бо пешниҳоди навори мазкур аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш менамоем ки дар идора намудани автомашина эҳтиёткор бошанд то ҷони худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро ба хатар нагузоранд. табиат ва муҳити зист ҳамеша ба муҳофизат ва тоза нигоҳ доштан аз ҳар гуна партовҳо ниёз дорад. вазифаи ҳар кадоми мо шаҳрвандон пеш аз ҳама муносибати дуруст ба атроф, тозаву покиза нигоҳ доштани фазои экологии кишвар аст ки худ аз он нафас мегирем. кормандони шӯъбаи раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо кормандони раёсати кумитаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе ҳафтаи равон дар ҳудуди пойтахт чорабинии санҷишӣ доир намуданд ки дар натиҷа далелҳои зиёди қоидавайронкунии ронандагони воситаҳои нақлиёт аз қабили бо воситаи нақлиёти ифлос ворди шаҳр гардиданд, аз ҷониби ронандагони воситаи нақлиёти сабукрав ва боркаш ҳамзамон бе болопӯш кашонидани масъолаи сохтумонӣ ва дигар қоидавайронкуниҳо дар ин самт ошкор гардид. мавриди қайд аст ки чунин чорабиниҳои мақсадноки ин ниҳод пайваста дар ҳудуди шаҳри Душанбе ҷиҳати тозагии муҳити зист доир карда мешавад.
баҳри пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор ва дар асоси нақшачорабиниҳои сарёсати хадамоти давлатию ташнишонии вазорати корҳои дохилӣ аз тарафи мутахассисони сарёсат ва ҷузъу томҳои он дар шаҳраку маҳаллаҳо ва биноҳои истиқоматии баландошонаи шаҳри Душанбе корҳои санҷишии профилактикӣ ва фаҳмондадиҳӣ оид ба риояи ҳатмии қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор баргузор гардида истодааст. аммо новобаста ба корҳои профилактикӣ фаҳмондадиҳие ки аз тарафи кормандони хадамоти давлатию ташнишонӣ пайваста дар байни аҳолӣ гузаронда мешавад, ҳамоно риоя нашудани талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор дар манзили истиқоматӣ ва биноҳои баландошона ба мушоҳида мерасад. чунин ҳолат дар кӯчаҳои муҳаммадиев 58 ва 34 ноҳияи синои шаҳри Душанбе дар рафти санҷиш муайян гардид ки аз тарафи аксарияти шаҳрвандон гирду атрофи биноҳо бо ҳар гуна панҷараҳои оҳанин, бетону дигар монеаҳо банд гардидааст ки ҳангоми ба амал омадани ҳодисаҳои сӯхтор ба нақлиёти оташнишонӣ монеаи зиёд эҷод менамояд. илова бар ин аз тарафи сокинон дар таххонаи биноҳо чӯбу тахта, коғазу картон ва дигар ашёи зуддаргиранда нигоҳ дошта мешавад. ҳамчунин аз тарафи гурӯҳи корӣ ошкор гардид ки дар аксари ҳуҷраҳои истиқоматӣ барои тайёр намудани хӯрок шаҳрвандон бархилофи талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор аз зарфҳои гази моеъ фаровон истифода мебаранд. мавриди зикр аст ки аз тарафи кормандони хадамоти давлатию ташнишонӣ бархе камдиҳои ошкор гардида сари вақт бартараф шуданд. ҳамчунин бо сокинон оид ба истифодаи оқилонаву сарфакоронаи нерӯи барқ, истифодаи дурусти гази моеъ ва дигар масъалаҳои вобаста ба риояи қоидаҳои бехатарии сӯхтор дастуру суҳбатҳо гузаронда шуд.